расман муҳориба бо қоидаҳои бокс байни варзигари тоҷик Асрор Воҳидов бо рекорди 10-1 ва варзигари рус Армен Атаев бо рекорди 7-4 рӯзи 11 декабр дар шаҳри Екатеринбург дар ташкилоти RCC Boxing. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришумӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. легендаи муҳорибаҳои омехта Ҳабиб Нурмагомедов гуфт ки барои чӣ дигар ягон вақт карьераи худро барқарор намекунад. суҳбати ман бо модарам машҳур шуд, чунки ман ба ӯ ваъда додам ки карьераи худро ба анҷом мерасонам. аммо боз дигар бисёр чизҳое ҳаст ки одамон ягон чиз намедонанд. сабаб танҳо дар ваъдаи додаи ман ба модарам нест. ман ҳамаи гуфтаҳои модарамро иҷро мекунам. ту метавонӣ ки фарзандони зиёд дошта бошӣ ё ин ки дӯстони зиёд, ҳама чизе ки хоҳӣ, аммо ягон вақт ту дигар модар дошта наметавонӣ. ту танҳо як модар дорӣ ва барои ман модарам ҳастии ман аст. ман модари худро бо миллион сабабҳо дӯст медорам. ман медонам ки дар Доғистон ва дар дигар шаҳру кишварҳо муносибати бисёри одамон бо падару модарҳояшон хуб нест ва ман ин чизро намефаҳмам ки чӣ гуна шумо метавонед ки бо падару модари худ ҷанҷол кунед. барои ман модарам ҷаҳони ман аст. ман то ҳозир бо ӯ дар як ҳавлӣ зиндагонӣ мекунам ва ман бо ӯ чунин рафтор мекунам гӯё ки ӯ шоҳзода аст, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, фикр мекунам ки бо ин суханҳои Нурмагомедов ҳама розӣ мешаванд ва агар ки шумо падар ё модаратонро малол карда бошед, пас худи ҳозир рафта ё ин ки занг зада бахшиш пурсед ва дили онҳоро шод кунед. чанд рӯз пеш овозаҳо баромада буданд ки чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо ба октагони UFC бармегарда ва зидди чемпиони вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг муҳориба мегзаронад. шаби гузашта худи Сехудо ин овозаҳоро тасдиқ карда гуфт ки дар ҳақиқат ӯ карьераи худро барқарор мекунад ва ҳатто гуфт ки чӣ нақшаҳо дорад. ман 100% бармегардам ва ба вазни 66 кг мебарам, аммо дар аввал камарбанди худро дар вазни 61 кг ҳимоя кардан мехоҳам. ман ҳатман камарбанди худро дар вазни 61 кг ҳимоя мекунам ва баъд ба вазни 66 кг мебарам, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни 61 кг UFC Алҷамин Стерлинг аст, а чемпиони вазни 66 кг боша Александр Волкановский. ана худи Сехудо боша дар вазни 57 ва 61 кг чемпион буд ва вақте ки карьераи худро ба анҷом расонд, ҳар дуи камарбандҳои худро озод кард. акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ баргаштан мехоҳад ва дар якум муҳорибаи худ зидди Алҷамин Стерлинг ҷангидан мехоҳад. топови ҷангвари UFC Ҳамза Чимаев кафолат медиҳад ки Колби Ковингтонро ба нокаути вазнин равон мекунад. ман фикр мекунам ки муҳориба бо Ковингтон аз муҳориба зидди Гилберт Бионс дида осонтар мешавад, чунки дар муҳориба зидди Гилберт ман танҳо дар фикри нокаут будам ва ӯро ба нокаут равон кардан мехостам. аз ҳамин сабаб вақт ва нақшаи худро фаромӯш кардам. аммо ба ҳар ҳол ман хурсандам ки муҳориба ҳамон гуна гузашт, чунки ин чиз ба ту меомӯзад ки боақлона ҷангидан дар кор ва дафъаи дигар пеш аз чунин корро кардан, пеш аз чунин хатогӣ кардан, пеш аз чунин беақлӣ кардан ва аз пушти нокаут шудан ман 100 маротиба фикр мекунам. Колби ба монанди Гилберт Бионс нест. ман метавонам ки ӯро ба замин афтонам ва дар он ҷо ӯро бо тариқи усул шикаст диҳам, ё ин ки метавонам ӯро ба нокаут равон кунам. ӯро камару Усман ба нокдаун равон карда буд. Масвидал ӯро ба нокдаун равон карда буд. пас чаро ки ман ин корро накунам? агар ки зарбаи ман ба ӯ раса, пас кафолат медиҳам ки ӯ ба нокаут мерава, гуфтааст Чимаев. дӯстон, аз рӯи овозаҳо рақиби навбатии Ҳамза Чимаев Колби Ковингтон шуда метавонад. ҳозирачда ин чиз расман эълон шудагӣ нест, танҳо овозаҳо аст. дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гардад, ба фикри шумо Ҳамза Чимаев Колби Ковингтонро дар ҳақиқат ба нокаут равон карда метавонад ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.